Хаёлӣ ку метуни як хобча чи придумать кунӣ. Тра ин батл сол ки паронд? Боз хати бояд филм мешид, не ки нашид. Чӣ ба нашид? Чӣ ба боз отказ кард? Ту навика паронди делай тра. Уже як нол рафт сай. Э, аймел на қабул кардам? Не. Намекунам. Мега ки хати ки мекунам? Ҷокер. Ари. И сета батл кардагиай, ду ча бридагиай, бо яташ нави геймсира бридагиай. Барои харидорӣ намудани маҳсулотҳои Софсавдо метавонад аз сайти sofsavdo.ru истифода баред. Маҳсулотҳо барои рехтани мӯи сар, ғафз кардани риши худ ё ин ки шумо хароб ҳастеду мехоҳед фарбе шавед, ё ин ки шумо фарбе ҳастеду мехоҳед хароб шавед, ё ин ки қадди шумо паст ҳасту мехоҳед қадди худро баланд кунед, ё ин ки шумо сафедчаи пӯсти бадан доред, ё ин ки дигар бемории пӯсти бадан доред, пас аз маҳсулотҳои Софсавдо истифода баред. Доставка дар шаҳри Москва ва Санкт-Петербург муддати 1 соат бошад. Барои дигар давлатҳо бошад доставка аз 2 то 3 рӯз мебошад. Барои фоидаҳои доруро дидан метавонед аз YouTube канали Софсавдо TG истифода баред. Аз номи канали мо гап занед, ба шумо тахфиф карда мешавад. Салому алейкум, тамошобинони гиромӣ. Имрӯз рӯбарӯ овардагим Раймна ва Хаёлӣ. Фикр да мерам ку идеолог. Ва ин бачаро мо бояд пешаки огоҳ мекунем, ки телефон шава боша. Хай муддара телефон бардор. Бардор. Алло. Ва Хаёлӣ вызов дода буд Раймонда ва Раймон вызовша қабул кард ва имрӯз обсуждать мекунем батлшон чӣ хелӣ бигзара ва пешакӣ огоҳ мекунем, ки дар байн 300 сомонӣ мондагиай. Кадоме мебара 300 сумара мегира ва мисол агар ту бибриёзӣ и 300 сума мегирӣ, баъд следующий батл кади ку уже рейтингит як мешава. Фақат хати яго зада метонӣ, хай ноло ҳам хати як уровень айхидат кам, як уровень айхид боло хати батл кам метонӣ, бриди 500 сум мегирӣ. Баъд хеле сумут зиёд шидан мегира. Банк ном дора чиз ва Раймонам ҳам хе байншонда 300 кадоме брид 300 сумш метиҳем. Батл да King Sound мегзара. Вале ман хай огоҳ накардам ба шакуро рафта хатишон суҳбат кардам дар кораи нашод чӣ. Ва батлтон бояд ай чанд раунд иборат боша, чӣ боша, киё судьё бошанд. Шумо судьёи мехостагитона бигӯен, агар ман зурум бирасам меёрум шумо, зур нарасам ягон каси дигар меёрум. Ба ба фикри ман ки судьё нашод судьё, судьё ҳамашон судьёи созанд. Судьё ягон претензия нест? Ман ягон претензия надорам. Чи нашод раундош. Раундош, мисол агар ҳамин желание дошта боша, ду раунд шава. Не, баъд бо дар видеош гуфта буд, ки мисол мушоира дар миён фристайл, агар фораш бояд раунд дига фристайл. Фарқ надорад, се тан шава, фарқ нест, желание. Минутошон чанд? Хай барои ки минут зиёдш накунем, ки ма хай минимум 5 минут ё ки минимум 3 минут, максимум 10 минут чӣ хеле. Се да? Сеюм раундш? Не, якум, дуюм, сеюм. Якум, дуюм раунд. А хай мешава. Якум раунд чӣ мешава ё ки ардалаш? Ардалаш ранг он дар тилои пешина. Агар хел боша фристайл отменить мекунем. Чӣ ба? Ху ардалаш боша, у судьё ба чӣ меган ки и кибрид. Ардалаш да судья як голос дора. Ай хелда судья магарам бояд ҳар як раундтона чӣ баҳо Метавона якум, дуюм раунд мисол буга. Ба кадом критериё бояд интихоб кунад? Хай фарқ надора, мисол фристайлтона отменить мекунем, ай ду раунд иборатай, мисол ду раунд, як раунди мехонад, як раунди ардалаш чизе форашон просто минут доранд, мехонанд ва баъда охирда судья просто мега ибрид ё и. Хеле ягон чиз ҳисоб намекунем, цензура нест, не ки илтимос ахурат пахурат ай баин баин. Ту хаёлӣ ку метуни як хобча чи придумать кунӣ. Ҳамин ахурат накунем, ки хай ай бай баъд дида 3 сол пас ягон ҷо кор медроен, хеле баъд ҷо меган там хеле ди. Значит, такая 10 минут иборат мешавад? То 10 минут, ай 3 то 10. Максимум 10 минут кун хубтар. Минимум 3 минут. Не ки ай се кам накун. Ай се кам кади бой метавон. Чӣ гуфтани, барои чӣ именно ҳамира ту хости интихоб кунӣ ва батл кунӣ? Барои ки нави касадай барои ҳаму? Ма ака у видео дам гуфтагӣ будум ака, просто ҳамин одам қати интерес не, ягон душманӣ, ягон чи не нахча. Батл вақте ки ягон чи набошад, ҳеҷ гуфта. Хая ки мақсад одам завқш мекунад, ака мебура батл мезанад. Раймона ай куҷо мешиносӣ ва кай хати творчества шинос шудагӣ? Раймона ака ҳамун видеошо мақсад ай видео шинохтуму, хеле хидиш қати нав я ҳафта. Не, видеош қати кай шинос, ҳамин личности Раймон қати кай Батли рисол 2019 да. Ҳамаша тамошо кардӣ? Ё ки ҳам батли навика фақат тамошо кардӣ? Не, ушам дидагӣ будам ака. Тра ин батли сол ки паронд? Делай, мужик молодец. Ту навика паронди делай тра. Зур ба. Батлери ки хиёл мекунӣ ки заслужид мекуна дар Тоҷикистон батлери рақами якай кай ба гуфта? Дар Тоҷикистон ака? Батлери рақами як дар Тоҷикистон. Хай ака, батлеро мақсад ҳамун Стёпа айно будан. Не, кияй? Стёпа. Стёпа ба гуфти ту рақами як дар Тоҷикистон. Яъне стилит ай Стёпа гирифтагӣ? Стилим не, ака ҳар одам стили хича. Точно стили хича? Барои ки ман ҳозир дидестам, ҳамин поколение нав стил надора. Стил надора, бо баъзеш ҳаста мақсад. Поколение нав ҳамаш не? Мақсад ҳаста идея худаш қати стили хича сохтагӣ. Ту точно стили нав меёрӣ? Яъне стили хита хатя меёрӣ? Стили хид ман меёрам ака. Ту чӣ? Ту стили ки хат мехондӣ? Стили хидам хати ку. Просто батлери сол да ака ба шарманда карда будӣ? Охи, уҷа ака ба худо маро овозам гирифтак, полни овозам гирифтак, ман унҷа омадам гуфтам тон ки овозам. Ту репери, ту репери, ту вақте пеш ай ман ака ба батл доштам. Ту репери вақте контрол кард, мисол ту ҳофизи, ту туй овардагиан так. Туи шиноста, мебра деҳунак мекунӣ, баъд навбат ту мерасад. Ҷазир мекунӣ амара. Не, яй би кияй? Не, айби ман аст ака. Айби ман аст, не айби тай. Инҷа 100% айби тай. Яъне ислом мешем охи, мисол адин ра чӣ кунам? Адин инҷа жақайги бомон. И даи чит гуфтанин, мисол чира ягон хоҳиш дорӣ ки чира нараса, чира интерес накуна, ё ки хай дар бораи хид ягон гап гӯ ки ида мумкин дар бораи ту максимально ҳичира намедонам. Ба худо. Ягон чӣ бугӯш подсказкаш ки мактаби чанда хондагӣ? Мактаби 48 да. Дар киҷо? 9 километр. Значит, ай тарафҳои поёни полни 11 сол хондагӣ ё ки ягон ҷои дига омадагӣ? Не, акн пеш мактаби 11 ноҳияи Исмоили Сомонӣ пеши бозори Меҳргон да. То 8 даҷа хонду, баъд 8 мақсад. Ҳозир синф чандӣ? Ҳозир сеюм курс. Дар киҷо мехонӣ? Дар коммерческий. Кадом факултет? Иқтисодиёт ва менеҷмент. Кредит ғалтидагӣ? Ғалтидагӣ? Но, англисӣ якум курсӣ дам. Ҳозир экзаменото споридӣ уже? Якум семестр? Маълумаи забон шуда. Ма короче, ипурсидесе, ма барои батл дар кардем маълумаи забон ки. Чӣ савол? Ами савол ака. Охир кадом сеюм курс забон мехонад? Хай пурсида. Кадом сеюм курс забон? Ма саволои шумо да ҳайрон шудистам. Ма хелам ту да интересния. Мактаби чанд хонданаш ба реп чӣ дахл дорад? Хай ме ҳамуҷа ягон шинос меояд ба мепурси ки ай чӣ кора. Реп акай сар кардӣ? Реп ака 18, 2018. Ту реп акай сар кардӣ? 2019. О, ту як солаи калонӣ. Уже як нол рафт сай. Ҳамҷа батлшона бугзар. Ина талпа ҳастай. Дуюм саволам як ки чанд та реп хондагӣ? Мака. Репа 20 та хондагӣ. Чандташ дисай, чандташ ғамзадагие, чандташ ошиқие? Я. Аки 7 таш ака дисай ғамзадагӣ не лирика як. Ошиқие. Точно ошиқие? Агиҷо скачачон кунем? Агиҷо? Ма акай наози дар телефони худум 3 таш ҳаста. Ушама сайтода мақсад намепартов. Чӣ ба? Чӣ ба ма барои ки ҳами завқи барои завқи худум мехондум репа. Нафти да студия запись мекардӣ? Мерафтум да SB Авлод Медиа. Да SB? Авлод Медиа тарафи Хитой бозор. Авлод Медиа ози ҳаста? Не, Шаҳром Медиа. Шаҳром Медиа, аэропорт, да? Бале. Фаҳмо, ки да дизагӣ? Дис? Аки дис задагӣ нест, ма ягон кас дакали. Дар дисот ошиқи хоноро ягон чӣ гуфтагӣ? Не, ака. Наро ки урам мақсад урам репера ӯ стили хича урам мақсад. Ба чӣ ба дизагӣ? Чӣ диза? Дис воз мақсад андеграунд хеле дис не чӣ хел гуфтам хеле ина да дизагӣ короче. Ида рӯй кардам худаш гӯш кардам. Ралика ралик да дизагӣ? Не. Эн бида чӣ? Не ки агар шавад дисш мезанам. Чӣ ба? Ралик чӣ кор кард ки ту ура дис мезанӣ? Ҳеҷ кор накард. Ба гуфт ралик репа пеш мебарад ё ақиб? Ӯ ака ака репа ҳам пеш бурдеса ба мухлисои хича. Ака дар назари мухлисои худ репа пеш бурдеста. Хай бу аки бу мақсад чӣ хелай не аки. Ба нияти ман не худ пеш набурдеса репа. Ба гуфти ту репа ки пеш бурдеса? Мақсад ҷавзи даи соҳаи реп ҳама бахча як группа группаш дага. Не репа пеш репа ай рӯи сифат ки пеш бурдеса? Боз яка аҳамият додагим ҳеч ка мақсад ай паси реп нест ҳама мақсад ютуб мақсад чизи худам бихезада. Не сифат вақте ки я репер ягон качествои ништяк қати реп мехона уровни баланд қати реп пеш мерава. Хайна мақсад нами як ду-се рӯз пеш на ай Street Stars клип кадаг бидам. Аму ту қаноатманд шиди аму клип? Хай ака ҳоқи. В общем ту аслан мухлиси бачакои Street Stars-и реперои Ваҳдат. Во наздиктаранд туда. Қади ягон чи фит каги? Акай боз хати бояд фит мешид не ки нашид. Чӣ ба нашид? Чӣ ба боз отказ кард? Фаҳмидӣ? О, условияро гӯш кун. Ту Раймона мебарӣ, 300 мегирӣ, мерай пеши боз, як ташкилича мекунед, не, як ташкилича мекунед, як фитча. Дар студияи FG не, Шоҳрух чӣ ном дошт? Friends Group. Friends Group да мерен, ята репчаро запис мекунед. Тамом ина. Баъд чи дига ки чи ӯ диси гуфтӣ ман дар роҳӣ кардӣ ку, ман онро гӯш кардам, мақсад дис задагиен, бо гуфтагиен ки чи бахшида мешава ба бародаро. Охи ӯ мақсад о не бахшида мешава ба бародаро дис задагиан. Не бародаро не ака ӯ дис нест, оз як бимонем ша худат бифаҳми ака ӯ дис нест, ӯ мақсад ӯ дар бораи ҳашт дис чор мисраша бихон ки тара маъқулай. Чор мисра ки худам да маъқулай. О аймуҷа. Алло акай Файз питак биёмад, дараҳам тира дар нишон расондум, наомад акит хабарам, бачаҳо ҳама ҷамъ шудем, бояд бирем мои аз гилом, 5 буқара қурбонӣ кард барои мо дадаи аз гилом. Ин мақсад ака дар бораи 8 нафар. Рифма Язгилом ба Язгилом каги рифма? Ха, ака ҳам хеле омад. Язгилом чия? Язгилом як ноҳия дар вилояти Кӯҳистони Бадахшон. Ӯ мақсад ака ӯ дис набуд, ӯ дар бораи 8 нафаре буд ки ҳамашон Россия дар якҷоян, ҳамо акаҳо моро гуфтан хеле бихонем буд дар бораи ҳамо мақсад иша гуфтагин хеле хулиган. В общем ту худат хеле образи зиндагӣ чи хеле ту бачаак мехондагӣ, хулигани, дисзани чи? Асосан бисёр репо дар бораи чи идеология, дар бораи чи бисёр гап мезанӣ? Инстаграм да чи хеле цитатора чи сторис мекунӣ, айро мефаҳмӣ да одам чи хеле. Мақсад ҳами Инстаграм да ҳами сторисҳо ҳамаш ҳами дар бораи реп ҳану мақсади сусу инои худам не мақсад акои шиносо бошанд сторисҳом да. Чанд подписчик дорӣ? Дар Инстаграм 600. Ту чанда дорӣ? 6000. Як як шид бародаро. Уже нечарафсай. Ман ина гуфтесай Макс гуфтесай. Ту чор мисра треки маъқул та бихон. Эй ман кам дрин намад мехонем. Чор мисра бихон, оз бо 2-1 шава. Ман чор мисра ба худо чира бихонам ман? Диди намедона 2-1. Ман медонам ака просто хеле ту фристайлери. Ман фристайлерам, ман метавонам оз любой чор мисра бихонам, просто хе маъни намекардам. Бачаҳако да маъқул уже 2-1. Мужик, мужик иҷада батл, иҷада батл рафт. Сай и батл пешай батл ай. Намешава ака. Кино, меган гу кино а кино. Охи ака ман ина се мисра мехонам, се мисра. Чор мисра, се мисра. Ина чор мисра, нашо чун чи ай да иҷа чи дахл дора? Хай нами чизе ки амиҷа дахл дора. Чи дахл дора? Хай на просто бачаҳакоро як таклиф ки бачаҳако рӯзи э беоли батла кай мемонем. Хай на, мехонам, нахонам. Не аввал бигем батла кай мемонем. Батлам ман да фарқ надорам. Ягон рӯзе ки мақсад ози ҳар думон ай пеш имтиҳон ай рӯзои имтиҳон. Рӯзи шанбе якшанбе мо батл мемонем, рӯзи душанбе наметонем монда. Не ам кай мемонем ша мақсад ман да фарқ надорам. Шанбе якшанбе я вақти моне ки тайёрӣ да шавад тамом. Кай чанд қа вақтом тем барои тайёрӣ? Ҳар ту маслиҳат кунӣ охи вай иҷо медонам. Ман иҷа шумо рӯбарӯ овардам ки маслиҳат кунӣ. Максимум 3 ҳафта бас. 3 ҳафта. Мешава? Мешава. Минусотона ай медонӣ на Телеграм бояд. Минусо медонам, афсӯс ки Телеграм. Минусои харидагӣ хонам мешава. Кадом харидагӣ? Ман харидагӣ. Минусои персей набошанд. Не, ай персей нестанд. Чӣ бояд персей набошад? Персей. Вайора жалоба омада. Ага, не чиша дошта, амуро минус 27 декабр. 27 мешава. Мешава. Чанд шанбе? Рӯзи якшанбе. Тамом. Соат чанд? Соати 2. Шанбеш монем мешава? Мешава шанбеш монем. Шанбеш монем барои шанбеш 26 мешава. Мешава, мешава. 26 декабр соати 2 батли хаёлӣ қати Раймонай. Дар борашон камтар статистика бутум. Чанд батл кардагӣ? 1, 2, 3 та. Чанд таша бой додагӣ? Якча. Ду таша бридагӣ. Ту чанд батл кардагӣ? В общем, и се ба видео се батл. Чӣ хел мегӯянд, 3-1. 3-0 не, 3-1-и, ту 0-0-и. Чанд солаӣ? 23. Дераженка? Динаре пари. Ай ту чӣ? 19 сола мешавам, 15 декабр. И як солаи калонай, и сета батл кардагиай, ду ча бридагиай, бо яташ нави геймсира бридагиай, и ягон батл накардагиай ва ҳозирашда коэффициенти и пастай. И ту мо коэффициентра як 4 метем, тура 2. Неки неки не, астағфируллоҳ. Иҷа просто маъноеро дорад, ки ту вероятности бой доданат бисёртар ай, барои ки ту опыти батл надорӣ. Ман просто ай рӯи ҳамин саволом. Не, не, чор не, ду. Яке он кас нага, ки ман 10 сум доштум, биё 40 сума зиёд. Не, агар ман ра Макс хатм кунем. Бой коэффициент меша бумонӣ кард. Э, шӯхӣ дорем. Хай, бародаро, кадоме мехоҳад 20 сомонӣ кор кунад, поён дар номера дар телеграмаш муроҷиат кунед, аз соатҳои 9 сар то соатҳои 4 бегара. Ва судёра ки любой кас трам розӣ. Любой кас розӣ. Ман кадме дар зурум мерасам, меорумшон. Судёра. Мантелиано нест, расера. Ғайри ҳамон мақсад гап. Тамом, Мантелиано. Барои ки аз сабош ав қайдора кана метавонад мақсад. Фаҳмо. Хай, ҳар чи нагин, тамом. Не, чӣ хел? Хай, судьяра нарасед вай. Не, ман нарасидам. Ман факт гап дастам. Фаҳмо. Хай, охирон гапи ту. Муваффақияту додар акай муваффақият. Додар, додар, аят майдар. Додар дар муваффақият. Бо мебинем рӯзи батл бу чӣ гап. Адел нарасид. Оли аки оли видео нав мубайнош буд, оли акай дода худо 3 миллион видео мекунад. Не, не, уже тамом, басем 15 минут буд. Фақиро дар респект. Фақиро дар респект бихаги акай хизмат. Канали босса подписаться кунед. Канали босса дар ҷай монем, хади канали мейлн бидроем, подписаться кунем. Барои чи? Барои ки ҳозир канал надора. Ай босса отметь мекунем, ям канал надора, ай мейлн отметь мекунем, бидроен, подписаться кунем, канали босса видеои нав меброя, мейлндан видеои нав меброя. Мануша наихнча дитапта зиёти буд. Ва ту чи охирон гапи ту? Охирон гапам мақсад ма кӯшиш мекунам, ки тайёрӣ соз бинам. Максимально нишон медиҳӣ? Максимально, акаҷон, ай соперникам вобастагӣ дорам. Да. Не, мисол соперникта дар бораш бисёр чизо бидонӣ, бо мисол бо дай болои бо соперникта шум бинӣ боку. Илтимос, ҳамаи репорта роиш кун. Трам ҳамаи репорта роиш кун. Я батли аддуши бикунем. Охи ҷанг медозум, нигоҳ кун, чӣ хеле батл мешавад. Барандаи мо Макс. Рӯзи 26-ум обязательно дар King Sound бишай. Даранда чаранда. Тамом. Макс барандамонай. Соат чанд дака? Соати 1 дар онҷо бишай. Қати ду кас метавонӣ бидурорӣ, қати ду кас метавонӣ бепул бидурорӣ. Вход 10 сомонӣ, бародаро. Кадоме метавона, марҳамат, ва кадоме ки бародарай, огоҳ кунен, пешакӣ номша бинависем, ки бидурояд. Э, имейл қабул кардам? Не. Намекунам. Мега ки хати ки мекунам? Ҷокер. Арид. Ай, чай дурӯғгӯ, ба худо. Ҳеҷ ка нарида, просто якм батли баъди қадар дамгирӣ шавӣ. Охе, ака, он мега ки ман Ҷокер бизанад. Не, Ҷокер да ма ягон гап Ҷокер мужик молодец ае. Мисол, батли соз хел агар аму мужик аму ки буд ку шогирди МБ. Додари МБ. Хай, додари, додар роднойша? Не, додар. Хай, додар, додар намеш. Шогирдиш нест охи. Ва як ҷо калон шудагиам. Хай, бародаршиш, додарш, ай мисол агар аму конкретный гуфта батл кардани мешид. Батл кардани мешид. Ина Ҷокер ягон батл надорам. Хе, правильно. Мисол ягон батл Ҷокер да муҳориба, да ҳама чиз иштирок карда. Уже да микрофона контрол кардан овозаш. Не, охи мисол ами единственный плюсаш ам овозша любой хел да микрофон мехӯрад. Конкретный мард аму мисол айму агар батли зур аждад дошта бошам, мисол байни шонда батли зур, ба фикри ман ки мейлна ӯ бисёртар батли зур мешид. Аму ам мисол хеле камтарак фикр кунад, чанд мефаҳмам. Ту гуфтӣ чанд батл кардагӣ дар FTJ? Дар FTJ сета. Чорта карги на Ду ча бридагӣ? Ду ча бридагӣ. Тогда чи ту 700 сомона победаи ту. Махно. Ай ту 700 сум, ай ту 300 сум. Не, агар бубра 700 сум мегира, барои ки ду победа дора. Во, ача хата. Ту чанд победа дорӣ? Сағира, ай ту 1000 зиёд мешавад. 5 та победа дорам, я та поражение. Он 5 та победат, олбе 300, 500, 700, 1000, 1200. Агар победа кини, якним та мегири. Ина баги дега. Агар бубри якним. Мейлон медони чанд батл кард? Мейлон ду та караги. Ду та победа дора. Барои ҳам 700 сум мегира. Хай ду та победа ҳам нормально. Не, я та победа, я та победа дора. Мейлон як победа дора, уж представь, думаешь, ничья лучше. Не, ничья ҳисоб намехӯрад. Хай ман ду та победа дорам. Ту ду та дорӣ ва я ҳисоб накунед. Не, ӯ мушоира бин. Ясм. Магарам я 5000 сом сари ҳар як батл ман туда бутам. И буд просто суҳбат барое ки бачакое ки бисёр победа доранд рептиҷеда бидонем ки ам хеле сумшон бисёр. Мисол мануш ҳоз ҳисоб кардем, агар иконаш бубра победа кина 1500 сомонай. Ту 700 сум, мейлн 500 сум. И додар ягон бор набромада, барои 300 сум мегирад. Ана ки баъд мейлн ака қатъи ягон сумуш важ нест ака. Қатъи мейлн бояд ая рӯз. Хай тамом пулиш наметиҳем. Қатъи мейлн бояд ая. Неметиҳем. Сум барои вай ки мо раҳмат гуфтем ки омад бовар мекард. Хай саломат бошен, худтон эҳтиёт кунед.